салом гар гӯядад шахсе, алек андар саломаш кун. бишав огаҳ зи аҳволаш, ҷавоб андар каломаш кун. туро гар дӯст медорад, дар ин кораш хатое нест. надорӣ гар дӯсташ ӯро, маранҷон, эҳтиромаш кун. сароғоз ба номи худованди бахшанда ва ниҳоят меҳрабон салом арз мекунам ба ҳамаи шумоён, ёрон, дӯстон, бародарону хоҳарон. имрӯз як қиссаеро ки хеле таъсирнок аст дар бораи падару писар баратон нақл мекунам ва агар дар ин қисса ба хатогие роҳ диҳам, пеш аз ҳама аз шумоён узр мехоҳам ва қиссаро чунин оғоз менамоям. як писари 16 сола ба падараш мегӯяд: падарҷон, вақте ки ман ба 18 расидам, ба ман чӣ тӯҳфа мекунӣ? писарҷон, ҳоло ба 18 расидан вақт бисёр аст. хулас, писар ба синни 17 солагиаш мерасаду ба касали дил дучор мешавад ва як муддати дароз дар беморхона хоб мекунад. рӯз то рӯз аҳволаш бад мешавад. як рӯз падар ба иёдати писар меояд ва писар ба падараш мегӯяд: падарҷон, ман мемирам. падар хеле ғамгин мешаваду дар ҷавоб мегӯяд: ин хел нагӯ ҷигарбандам, худо хоҳад то рӯзи зодрӯзат сиҳат шуда ба хона бармегардӣ. инро падар мегӯяду бо чашмони пур аз ашк аз утоқ берун мешавад. рӯзе писар ба воситаи ҷарроҳӣ сиҳат шуда ба хона бармегардад. дар хона ҳеҷ кас нест ва дар рӯи мизи падар як коғаз навишта шуда буд: ҷигарбандам, дар ёд дорӣ 2 сол пеш ба ман гуфта будӣ ки 18 сола шавам, ба ман чӣ тӯҳфа мекунӣ? ман ба ту диламро тӯҳфа кардам. зодрӯз муборак, фарзандам, зодрӯз муборак. падар рӯзе бимирад хор гардӣ, ки бе модар зи худ безор гардӣ. бидон ту қадри онҳоро шабу рӯз, ба тори мӯи ҳарду зор гардӣ. نورت دربي شكرا